Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ҳама каса созен хубен зинда сарбаланд бошен. Бардаро ма садқа кадом медонед ромадан баба як дона лайкора бзанед кадом меҳмон ҳастем будурин подписатсия кунед зангулачаи канала давсемоне ки ҳар як навори ма мепардош шумо хабардор шед. Бардаро ма садқа мисли вақта қарор дорем мошинбозори ҳам шаҳри Душанбе да гуфти гапо фир додагем ҳамҷада чиста хизмати шумо дар ин баъда шумо меҳнатора қадр дорем ки як дона лайкора бзанед гуфти гапо қарсак шербачо айда тараф мешавад. Чанд қадр дастгириҳо зиёд мешаванд қастаратса мекунем мошинои нархҳои дастаст арзон ва арзанда мепартом. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурнок рафтаест ки миқдори чиптош гарени камай 3 та шоҷоиза 120 конвертои пулӣ. Бардаро амечне як донаи чипта бихарем партоем барои як гуфти гапо як бахтона омад кунед чиста як додарактона будорин дастгирӣ кунед диди дар насиби тақдим хе шоҷоизои пеш айма омади бурди рақамои ватсап мо бениҳоят осона 556 3 та 20 салом нест чек та пахто автоматиш дёгчи бози мо мешавад. Як дона чиптаи мо 45 сомай 10 та биги як та падарка дар донага чиптое ки шумо харидорӣ мекунед. Бардаро бо шансҳои хича дора кадоми ба 10 дона чипта фарқ надора кадом шоҷоизаро бурд куна дар болои шоҷоизои як айфони 17 Pro Max пеш бозор насиб бошад туҳфатон мекунем. Бардаро ҳаматон да омад бурдворӣ хонем рафтем амакаса дастгирӣ мекунем. Бардаро боз як Opel Zafira навбати варианти опси бардаро опсира медонед полни дига мешавад нақшам гарени қимат мешавад 75 та 80 90 ҳазор то 100 ҳазор ам да ҷаста мошини ака нархи дастраса биёин успет кунед харидорӣ кунед. Бардаро 70 ҳазор сомон поён ё медонед ки 70 боло мешаванд поёне. Бардаро дискачҳои заводскои хака дискои опси заводскои худаш бардаро 17 мешаванд. Яка дискош вафтун кандага чӣ хеле ки канта жёстки мерава ба он дискош дискои хуб задаги аша бардаро марамат як ҳолати тарафша мебинем тоза ки опси буда бардаро соз 2003 ё 4 2003 соз 2003 сол бардаро дар қафо электропакет хай салон химическая талаба бардаро я химическая полировкача чёткиш мекунем брои мехрим мегардид аш 4 электро регировка ба кой торуло опси ду тарафа мултирул коробка боша механик кондиционердор бё капочак шока марамаз як голайт мотор шама бинем абё мотор як гашти қаврғагӣ буда бо тимбалиё бисёр дуду мешаванд. Бардаро пешно зада наш боша бардаро 68 ҳазор сомон боз муомила мешава. рақамо табгуака чанд 905 05 1745 марама рақамо зер нода занг зай алоқада бурем. Бардаро бачо хунда элантра хоҳиш мекардам марамат солиш 2014 сол бардаро як гирди чарх мезанем нархи дастрасай хулас як ҷои загрушкаи бампер ба хайра бардаро 20 25 ёро я барбаршон медиздан ё мепара марамат ҳолати тараф марамат як ҳолати тараф шумо мебинем дар қафо электропакет марамат ҳолати салон лата салон потолок дода 4 электро блокировка дар як тарафа мотор коробка шуша автомат обогрев сидени бардаро бё капочак шока хулас ҳоз як ҳолат мотор шумо мебинем бардаро абё мотори як гиша шидонс ҳолат фартуки пеш мошино зада нарх боша бардаро 85 ҳазор сомон боз муомила мешавад. рақамо табугака 901 99 70 18 марама рақамо зер навда занзай алоқада бурем. Бардаро бачаҳо Toyota Prius хоҳиш кардан марҳамат сол 2011 яка ё не 2011 ҳам сол баъдо солна уҷод пил дора ка хулас як гирди чарх мезанем бардаро марҳамат ҳолати тараф қайдараш кишода мошина бардаро краска талаб нест бампери қафош як краска мешавад тамом марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салон шуда шербачо шумо фақат лайкоро бизанед дар қафо электропакет марҳамат ҳолати салон тоза гуда як бампери қафо краска мешудед тамом 4 электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша хай вариатор мешаванд ё бардор монитори андроид бё капочак шока марамаз як ҳолати мотор шумо мебинем бардаро абё мотори як 8 гибрид масъала гибридҳо чӣ хеле ака
ҳолати фартуки пеш мошин нозадаи бардор ё истеҳсоли Япония мешан. Японко худтон медонад ки тоза мешан, ҳам камрасход ба ҳамин хотири харидои хуб. Чанд сомоне тағо? 88,000 сомон. Боз муомила мешавад. Бё рақамота бигӯ. 04 669 47 марама рақамо зери навода занзани алоқада бирӯед. Салому алайкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01. Ҳамун рӯзе ки расид бардаро ки финалам аниқ кардем. Ровна ба дастгирии беҳтарини шумо мо рӯзи финала аниқ кардем. Рӯзи 25 ноябр соатҳои 8 ба вақти Москва 10 шаби ба ватани худмон финали инами бозӣ худо хоҳад мегзара. Бардаро айҳози бидроен дастгириёра кадам бигирем ки мақсад чиптора тезтарак аки шарт неста ки финала ба 26-27 мо бикунем. ҳамин дастгириётон ҳам хеле хуб кадам бигирем бардаро. даже дар 20-23 мумкин 100 билет не 100 чипта шава бардаро. медорем айҳози дастгирӣ мекунем. Финал амон гуфтем на марҳамат финал амондем бардаро рӯзи 25 ноябр ки бардаро бозӣ мо ҳама вақта честни буди честни мерава. медонем ки эфир дар канали Топ Мошино мешавад. Топ Мошино 01 ва Instagram ва TikTok ва Telegram канали Топ Мошино да эфир мешавад ки зиёда ай 10,000 одам ба камиш моро тамошо мекунад бардаро. ба дили пур метавонед айҳози чиптотона харидавам бигирем ки нархи чипта нархи дастаст 45 сомон. я риски шербача диди дар насиби тақдими хеле шоҷоизаи омади айма бурди. нархи як дона чипта ба ҳама дастаст 45 сом. 10 та бигирен як та туҳфа мешавад бардаро. 10 донагои чиптое ки шумо мегирем ку аксияҳои худша дора. кадоме 10 дона чипта мегирам ма як та ҳисоби худам туҳфа мешавад. обши шумода 11 дона чипта мерава. болои и ҳама ёда насиб боша як айфони 17 Pro Max туҳфа карда мешавад. биё як дар бораи мошинчотон маълумот метавам. сечкачаи пеши бозор комплектатсия элеганс бардаро мошинои хуб мондагиам. лабаҳои антиблик хубиш дар чия ки автоматай бардаро коробка автомат. комплектатсия элеганс обогрев сидени асер задни шторка партроника қафо ҳама чӣ дора бардаро. хубиш бо дар чия ки дискоаш ден дискои 210 ҳам медонед ки ба камиш 4,5-5,000 сомона 4 та диска баллонои пачка хеле задагӣ. хеле ки мошинои тайёрам барои шумо барои дастгирии беҳтарини то сидан хоҳиш мекардам бачаҳои на марҳамат сидани пеши бозор дискачаҳои размери 15 шапалоқ размери 15 шапалоқ ҳам медонед ки ба камиш 3,000 сомона қати баллонои нав метавонед айҳози нави рақамои WhatsApp ки дидестем 556 320 салон чек та парто автоматиш ёкчи ба меша шербача дрон полни салафан печ клёнка печай мошинчо гарени зурай анаи сеюм шоҷоиза мешавад ки ваз 2107 бардаро дискачаҳои размери 16 торсай бардаро размери 16 ба камиш 5000 сомона қати 4 та балонакои нав як сола ҳуҷҷат утилизатсия гап хаварош қатия бардаро системаи музикаи зур монитор панитор ҳама чӣ дора бардаро 2011 обши 32000 пробег дора мошин раднои краска раднои детала шумо медонед ки хе мошинои мусурпусур намемонам мошинои зиндадил мемонам. бисёри мардум айман мошин бурд кардагиан то ҳозира дар хизматам гуфти ки бо хизмат чона кардесен ами мошинам насиб боша хизматия баъзе бардаро агар ба пул гуфти гапо ниёз дошта бошам мешавад ки бисёр савол мешавад ки акам шоҷоизои моро ягонча мисол бурд кунем агар мешавад ки ба ҷош мо пул бигирем метонем бардаро ами биё агар маъқул наши ҷош да сума айма зинда мегирем. рақамои WhatsApp ба ҳама гуфти гапо маълумай ҳам зери наворда ҳам пеши мошинода 556 320 салом нес чек та парто автоматии иштирокчӣ бозӣ мешавад бардаро ма садқа медорем я ҳама каса додарактон дастгирӣ мекунем тезтарак бозира ҷамъбаст мекунем финалам даже интизор наша пешакӣ бояд гуфти гапо ҷашниш бигирем бардаро рафтем. бардаро бачаҳо хундаи Санта-Фе хоҳиш кардан марҳамат соли 2014 мошин нав вагон даромадагиай бардаро. хулас нархи дастаст мепартем мошин кор надорад мошино варианти ана калеам бардаро марҳамат ҳолати тараф ду груштела марҳамат ҳолати тараф бой хеле подножкадорош бидай зур бидай бардаро дарои қафо электропакет задни шторка бардаро кожни салон марҳамат ҳолати тараф панорама фули комплектатсия фулиш бидай безключовой доступ 4 дар электро блокировка дар регулировка бакои ду тарафа мултирул коробкаш автомат ручникои электроник климат контрол монитори андроид доштай бо барда панорама шаден калони хушургиша биё капоч акшо ака мароз як ҳолати моторша мебинем биё ака капоч акшо. хулас солошха 14 гуфтем нархи дастрасай мошини вагонай оли растамошка ягон шидагӣ несай хулас дар ин нархи мондагимон растамошка утилизатсияш карда мақсад ҳамаша мекунан метавонатон тайёр шумо мегирен мерен дар дохил ин нарх бардаро растамошка хушай абиё мотор 2.4 ака абиё мотор 2.4 ҳолати фартуки пеш нозада
خیلی ماشین ناو درآمدگی هم بارداره نقش باشه 137,000 سوم باز معامله میشه در 137,000 پول راستاموشکا утилизация 10800 همش کردگی مقصد تیار میکنن میتونن نرخی دست از 137,000 سوم باز معامله میشه رقمو تا بگو 908 80 73 53 марама рақамо зер намуда зан зан алоқада буред бардаро бачаҳо Lexus RX хоҳиш кардан марамат бардаро сборкаи Америка бардаро F-Sport тоза сол боша бардаро 2018 сол вин ана вин код гижош задаги ака крили пеш тараф шафёр ака марамат як гирди шарқ мезанем бардаро ҷош кам тарак тан тарак аст сарат садорум зирес ки навора стоп мекунем ай қафош сар мекунем марамат ҳолаи тараф мошин краска талаб нест F-Sport тоза буда барда F-Sport хто медонем ки тай 300-320,000 сомон ай бардаро марамат ҳолаи бампери қафо дачи партроника дари қафо электропакет полни навару дачи холакои накидкаи хушру панорама дошта бо бардаро 4 дар электроблокировка дар памят сиденди тарафа мултирул ҷойстик бардаро педалои خیلی اوهانی заводской хидишқати боз як заводид кардем ё чекош мембра бардор ягон ашибка ягон чизош гирён нест бардаро хулас мошинам хайхчам кам гаштаги монитор калон бардаро абагрев сидени тарафа мутон ручникои электрони абдув сидени бардаро абагрев бигем ана охлаждени ҷойстик хулас бардаро наворотҳои беҳтарин қатияй харидоро бошен алоқада брои нархи дастрас بیا کپوچ بردار объем мотор бардaro ҷон 3.6 силиндра 2D ка мошин свети хичам полни зур будаги мокри асфалт будаги бардор ламинати сафедиш кашидагиан мотор коробка ака мега 100% ба дили пар устол қати мега биё любой хел қабулш ку наш боша бардор 269,000 сомон боз муомила меша варианти алиш аста ка варианти алиш нест пули нахтай бардор биё рақаму табуга ка чанд 04 669 4 марама рақаму зер намуда зан зан алоқада бурем